мухлисони барселона аз бозгашти легендаи даста Месси хушҳоланд. Дар дақиқаи 10-уми бозӣ бо Жирона онҳо бори дигар Месси гуфтанро сар карданд. ба ҷуз ин банеру навиштаҷотҳои сершумор тамоми Камп Ноуро пур карда буданд. мардум, ба фикрам шумо ҳам ба бозгашти Месси ба дастаи каталонӣ бисёр ҳам бодиққат назорат доред ва мо низ ин рӯйдоди таърихиро боз ҳам равшантар ба шумо пешкаш мекунем. дар ҳафтаи гузашта мо ҳама маълумотҳоро оиди камбеки бузурги футболӣ ҷамъ овардем. акнун барвар чинед, дарҳол лайк зери навор гузоред ва албатта ки обуна шуданро фаромӯш насозед. агар омода бошед, пас оғоз мекунем. дӯстон, ёдовар мешавем ки навори мо бо дастгирии ширкати 1x омода шудааст. ҳама гуна рақобатҳои футболиро маҳз бо хизматрасониҳои ширкати 1x ҷолибу диданӣ гардонед. дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди TG Barca. силкаи зарурӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. дастаи барселона нақшаи баргардонидани Мессиро дар тобистон дорад. дар он кам кардани маоши бозингарон, фурӯши бозингарон ва дигар манбаъҳои даромад дохил мешавад. даста расман ин нақшаро ба Ла Лига пешкаш мекунад ва онҳо инро баррасӣ хоҳанд кард. барселона мехоҳад сараввал иҷозаи Ла Лигаро гираду баъдан бо худи Лионел Месси оиди бозгашташ гуфтугӯҳоро оғоз кунад. гуфти гапон навигарии оптимистӣ, вале мушкилиҳои лимити маоши бозингарон чӣ мешуда бошад? даста ҳадди аққал бояд ки 200 миллион евро лимитро коҳиш диҳад. факт ҳамин ки нилионориҳо дар ин бора ҳам ақидае дар сар доранд. тибқи хабарҳои расонаи Релево, Ла Лига дар лимити хариду маоши бозингарон тағйиротҳоро ҷорӣ мекунад. ин барои барселона барои шартнома бастан бо Месси ва дигар бозингарон кӯмаки калон мекунад. гап сари танҳо Месси намеравад. ҳама амалиётҳое ки ҳамин тобистон дар нақшаанд, аз хулосаи Тебас ва Ла Лига оиди лимити маоши бозингарон вобастагии калон хоҳад дошт, навиштааст саҳифаи The Athletic. Лапорта ва гурӯҳи ӯ хуб медонанд ки ду фактор метавонад кӯмаки худро ба бошгоҳ расонад: фурӯши бозингарон ва кам кардани музди маоши онҳо. ба ҷуз ин нақшаҳо роҳбарияти Барса вазифаҳои заруриро барои баргардонидани Месси медонанд. рӯзноманигор Луис Роха қайд мекунад ки Барса бояд 3 марҳиларо барои шартнома бастан бо Месси гузарад. гусел кардани Пике ки аллакай амалӣ шуд, шартномаи нав бо Алба ва Бускетс ва гирифта шудани номи Месси аз ҷониби мухлисон, гирифтани иҷозаи Ла Лига, вохӯрии Лапорта бо Месси барои барқарор кардани муносибатҳо. барои он ки Месси пешниҳоди дастаро мунтазир монад, бояд ҳатман аз даста касе бо ӯ дар тамос шавад. ба ҳар ҳол Месси мунтазир мемонад. Ал-Ҳилол аллакай барои бастани шартнома бо қаҳрамони ҷаҳон талош дорад. ана дар ин бобат марка чӣ навиштааст? дастаҳои арабӣ барои орзуи калонашон талош доранд ки Мессиро розӣ кунанд. онҳо фаҳмиданд ки ҳама гап сари пул нест ва ҳолат аз харидани Роналду фарқ мекунад. Жунуния Переамбокана низ қайд кардааст ки мо шоҳиди дерби байни Месси ва Роналду дар Арабистон намешавем. бо эҳтиром ба Лигаи Арабистон гуфтаниам ки бозгашти Месси ба Барселона беҳтар аз дерби бо Роналду мешавад. Лионел Месси 24 июн аллакай 36 сола мешавад. ҳамагон дар он назаранд ки чаро Барса ӯро ба хонааш барнагардонад, яъне бо легендаи худ ҳатман ки хайрухуши олиҷаноб ташкил карда шавад. хадамоти алоқаи Каталония оиди суҳбатҳои Месси ва Хави хабаре нашр кард. мо ҳайронем ки ин хабарҳоро аз куҷо гирифтаанд, вале биёед нигарем дар он ҷо чӣ чизи ҷолибро дидан мумкин. Хави ба Лионел Месси гуфтааст ки ҳуҷраи либосивазкунӣ акнун оила аст. назар ба он ҳолате ки пеш аз тарки даста карданаш дар соли 2021 буд. Месси бошад қайд кардааст ки ҳамаи мушкилиҳояшро бо бозингарони Барса пеш аз бозгашташ ҳаллу фасл хоҳад кард. ин ҷо бошад нофаҳмии Месси ва Тер Штеген ба хотир меояд ки аллакай яке аз капитанҳои даста мебошад. Лео ва Тер Штеген он рӯзҳоро фаромӯш сохтаанд ва омодаанд ки ба пеш ҳаракат кунанд. гуфта шудааст дар хабари хадамоти алоқаи Каталония: кадом вақте ки Месси бо Хави суҳбат накунад, ӯ ҳамеша дастаи Барселонаро мо гуфта суҳбат мекунад. масалан мегӯяд ки ман дидам ки мо ғалаба кардем, мо имрӯз беҳтар бозӣ кардем. ва аз ин ҳам чизи муҳимаш ҳамин ки Месси ба Хави гуфтааст ки ӯ мехоҳад тобистон ба Барселона пайваст шавад. хабари хуб аз ҷониби Месси ҳамин хел не?
мухлисони барса ба хотири месси кани як лайки худро зери ана ҳамин навор гузоред. Роберт Левандовски яке аз лидерони барсаи имрӯза муштоқи дидор бо Лионел Месси аст. Месси ба барса тааллуқ дорад ва агар ӯ ба ин ҷо ояд ин беҳтарин мешавад. Мо медонем ки ҷои ӯ ин ҷо аст, дар Барселона. Намедонам ки чӣ мешавад, вале ман умедворам ки мавсими баъдиро якҷо оғоз мекунем. Қайд кардааст Левандовски. Дар муқоиса ба Париж, Барселона дар дили худ барои Месси ҷой дорад. дӯстон, шумо омадани Мессиро ба Барселона то чанд дарсад амалишаванда мешуморед? ҳолати феълиро дида мо 75% мегӯем. шумо бошад дар комментария варианти хешро қайд кунед. Дар канали мо обуна шуданро фаромӯш насозед ва мунтазири наворҳои ҷолиб бимонед.